дар дастгоҳи қабулкунанда ва фиристандаи ултрасадо. барои ба мақсади худ ноил шидан мо дар назди худ масъалагузорӣ кардем ва масъалаи якум ин аст ки иҷрои таълим методҳои коркарди электрокардиосигналҳо ва усулҳои қабули интиқоли онҳо. масъалаи дуюм тадқиқот дар таҳияи алгоритмҳои филтркунӣ дар асоси вевлед парок ёки ба забони тоҷикӣ вевлед ҳудуд ҳам мегӯянд коркарди электрокардиосигналҳо. якумин генератори барандаи басоматҳо пурқувваткунанда датчики мутазур бо элементҳои мувофиқа ки элементҳои мувофиқа дар инҷа резистор аст онҷоиш аст. мо ҳам сигнал гирифтем ба воситаи ҳамо ҳар як сердечи чӣ дорад мо парок истифода мекардем. Эталон нисбатан шумо нишон додед ку масалан тикаш тикаш чил фарқият меҷа ҳаминҷа мо нишон додем. дар ин слайд ман накардам якам тараб картони манам ҳаста дар нишон додем аз чунин параметрҳои иборат мебошад ва дар расми дуюм бошад агар электросигнал бо сигналҳои паразитӣ ёки таъсиррасониҳои сигналҳои безона хабаррасониҳо оварда шудааст.